баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хӯрамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар марказ ва деҳоти шаҳри Турсунзода корҳои кабудизоркунӣ идома доранд. бахши ҳифзи муҳити зист дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода дар ҳама ҷамоату шаҳракҳои деҳот корҳои ободониву сабзу хӯрамгардониро вусъат бахшида барои сарсабзу зебо гардонидани кӯчаву маҳаллаҳо ва шафати роҳҳои автомобилгард камари ҳиммат мебанданд. дар асоси нақшаи чорабиниҳои Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри Турсунзода дар бораи маъракаи ниҳолшинонӣ то имрӯз дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 10,000 арчаҳои ҳамеша сабз ва сояафкан шинонида шудааст. дар оянда низ ин иқдом идома ёфта шаҳри худро сарсабзу хӯрам мегардонем. имрӯзҳо ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани шафати шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода ва дигар роҳҳои автомобилгарди маҳаллӣ низ корҳои назаррас ба сомон расонида мешавад. дар раванди ниҳолшинонӣ ба интихоби навъҳои ниҳолҳо бо назардошти хусусияти зебоибахшӣ ба шаҳраку маҳаллаҳо ва риояи қоидаҳои дурусти агротехникӣ таваҷҷӯҳи асосӣ дода мешаванд ки ин қоидаҳо асоси нашъунамои хуби минбаъдаи ниҳолони ҳамеша сабз мебошад. бояд гуфт ки тамоми он дарахтоне ки шонида шудааст ба маҳалҳо ва ҷамоатҳои деҳот вобаста карда шудааст. нигоҳубини онҳо пурра баро монда мешавад ва дар оянда ин дарахтон албатта сабзиш ёфта зебогии диёри моро бо зеботар мегардонад. шинонидан, нигоҳубин ва парвариши ниҳолҳои ҳамешасабз ва дарахтони ороишиву сояафкан анъана ва суннати неки ниёконамон буда кори савоб ва барои муҳити атроф манфиатбор ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ дар шароити тағйирёбии иқлим барои нигоҳ доштани мувозинати табиат шинонидани дарахтони ҳамешасабз кори басо муҳим ва вазифаи ҳар як шаҳрванди зебои дӯстдор аст. дар тадбирҳои экологӣ сокинон низ саҳми худро мегузоранд ки барои беҳтар намудани муҳити атроф заминаи мусоид фароҳам меорад. ниҳолҳои ҳамеша сабз гази карбонро истеъмол намуда ба табиат гази оксигенро хориҷ мекунад ки ин раванд ба ҳаёти инсоният вобастагии амиқ дорад. ташаббусҳои хӯрамгардонӣ ва тавассути нақшачорабиниҳо густариш додани корҳои ободонӣ, тозагиву озодагӣ, ниҳолшинониву сабзкорӣ ва нигоҳдории онҳо ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода пайваста амалӣ карда мешаванд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.